саҳми муҳоҷирони корӣ дар соҳаи сабзавоткорӣ мегӯи мардума киштанӣ мебаранд на бача. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. мавзӯи нав пешкаши шумо мегардонем. вазорати меҳнати Русия якчанд маҳдудиятҳои нав барои муҳоҷирон кард. дар видео лайк гузорен, бо диққат гӯш кунед. бародаро, касе ки дар Россия ҳаст ва мехоҳад донад ки регистратсияша аннулировад кардагиан аз ба задани ё ки не, номери WhatsApp мебарояд бинависонен, проверкаи регистратсия мекунад. вазорати меҳнати Русия барои муҳоҷирон маҳдудиятҳои нав ворид кард. Русия мехоҳад фазои кориро барои муҳоҷирон аз ҷумла шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон тангтар кунад. вазорати меҳнати Русия аз мақомоти ин кишвар хостааст, ки дар соли 2026 саҳми коргарони хориҷиро дар 9 соҳа аз ҷумла бинокори поин биёранд. тибқи пешниҳоди вазорат, саҳми муҳоҷирон дар сохтмон ба 50% маҳдуд хоҳад шуд. ин рақам дар соли 2025 то 80% расида буд. яъне ки тасмим гирифтанд ки дар соли 2026 чихеле ки медонед муҳоҷирон бисёртар дар биноҳои сохтмонӣ кор мекунанд, ана ҳамира як баробар коршона манъ бикунанд, камтар бикунанд. яъне ки саҳми муҳоҷирони корӣ дар соҳаи сабзавоткорӣ, тиҷорати чӯбу тахта ва кор дар хоҷагии ҷангал на бештар аз 40% пешбинӣ шудааст. илова бар ин пешниҳод шудааст, ки кори муҳоҷирон дар тиҷорати чаканаи шаробу тамоку маҳдуд ва саҳми онҳо дар ин бозор аз 15% то 0 поён оварда шуд. яъне чизоеда ки ҳозир мо номбар кардем. боз дар ана ҳамин мақсад вазорати меҳнати Русия маҳдудиятҳо ворид кард. дар ним соли охир дар Русия зиёда аз 30 қонуни нав қабул шуда. ин чизам фаромӯш накунем, бародари азиз. ва ҳар як қонуни нави қабул шуда мегӯем ки як қисматаш барои муҳоҷирон тааллуқ дорад. комментарияҳоро хонда ба саволот ҷавоб мегардонем. границаи Қазоқистон хоҳем сафар кунен, номерое ки мебарояд зангшон бизанен. гаррени ганда арзон нарх қатъи шумора граница мебаранд. хурсандшоҳ нависонда то кая ватсапҳо кор намекунанд. то охири сола гуфтагиянд, аз моҳи сентябр, яъне ҳамхелӣ тасмим гирифтанд ки дар телеграм ва ватсап маҳдудият ворид бикунанд. мисол барои занг задани дигар чизо. як нафари дигар нависонда додарҷон, дар паспорти ман депорт без ограничений. чӣ маъне дорад? яъне ки депорт бе ограничений ки бошад, депорти як умраро дар назар дорад. як нафари дигар нависонда ту вешна хабарҳои безеб мегӯй. ҳамин хаб воймаш мекунӣ, мегӯй мардума киштанӣ мебаранд, на бача. хай дар назари ту хабарҳои мо безеб бошад, тра ягон кас дар гарданат банд баста наоварда ки видеои моро тамошо кунад. маъқулот нест, тамошо накунад. як нафари дигар нависонда салом акаи Сорбон. мегуфтем ки пропискамон буд шуда. то 10 сентябра броем ай Россия. депорт мекунад ё намекунад? агар то 10 сентябра броен ва пеш аз 10 сентябр будроен, ягон проблема намешавад. баъди 10 алакай депорт кардан сар мешавад. манижа нависонда салом акаи Сорбон. ҳозир мегуфтем ки ма бе граница гузаштан метавонам патенти хидмат продлит бикунам. ма трудовой договор дорам. бале, шумо трудовой договор дошта бошен, бе гузаштани граница то 3 маротибара ҳақ дорем ки патентона продлит бикунем. баҳром нависонда салом акаи Сорбон. дар бораи якаписарҳо видео накарди, яктар камтар мефаҳмондӣ. бовар кӣ бародар, дар ҳамин мавзӯъ як 100 видео кардагӣ боша мумкин. фикр мекунам ки дигар ҳоҷат ба видео кардани ин мавзӯъҳо нест. бародари азиз, каму беш мо дар барномаҳо дар саволҳои такроритон ҷавоб мегардонем. фикр мекунам ки ҳамин чиз кифоя ҳозир ашуда. барномаи имрӯзамона ҷамъбаст мекунем. саволотон боша бинависонед. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.